салому алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Омадем мо тарафи торгови центри Марӣ, анамин ҷои кӯдако, ҷои бозии кӯдако, ҷоки ҷое омадем. Овардем микаиҷонро, ки дар инҷо камтар бозӣ кунад. Беҳад ҷои нағз аст барои кӯдако, беҳад кӯдак хурсанд мешавад дар инҷо. Инҷа даромаданаш, билеташ рӯзҳои ки выходной аст беҳад қимат будааст. Рӯзи выходной як кӯдак 1390 рубл, рӯзҳое ки бевыходной як соаташ 460 рубл, агар ки то бегоҳ хоҳӣ бозӣ кунӣ 690 рубл аст. Акнун ки рӯзи выходной буд, мо микаиро овардем, дидем ки 1000 чанд рубл будааст. Хай майлаш гуфтем, ҳамонаша гирифтем. Ҳозир инҷа даромадем духтаро. Бинед чӣ хел ҷои хушрӯ аст барои кӯдако, барои кӯдакҳои калон ҳам ҳаст инҷа. Акнун барои кӯдакҳое ки майдаҳак ҳастанд он қадар ҷоҳо надорад. Ба ҳар ҳол ҳамин хел ҷои шарикаш бисёру ҷои кӯдакиаш камтарак нормалнитар аст. Ҳозир акнун микаили мо хурсандӣ карда дар инҷо бозӣ кардестай. Бо мо бошед дӯстони азизам ва моро ҳамроҳӣ кунед. Агар ки ба шумоам маъқул бошад, марҳамат шумоям кӯдакҳои худро баред, кӯдакотонро хурсанд кунед. духтаро мо омадем аллакай хона. Рафтем мо ҷоки ҷоя баромадем, Галерея джинс даромадам, хела магазинро тамошо кардем. Баъд рафтем аз ҷои тоҷикон хел ош харидем. ҳозир нишон медиҳам ки чӣ гуна ош бошад. Манам худамам намедонам оши ба мазза бошад ё ин ки не. Ба фикрам ки аз видаш маълум аст ки беҳад оши ба мазза аст. ҳозир акнун мо 6 обед гӯям ё ин ки бегоҳ гӯям, намедонам, соат 4 шудааст аллакай. 6 мо мехӯрем. Барои мо иштиҳои том дӯстонам. Агар шумоям хӯрда истода бошед, ба шумоам иштиҳои том. духтаро боз аз ҷоки ҷоя ки баромадем, ҳамон торгови центрда Галерея джинс буд. Ман даромада тамошо кардам. Ҳамихел як ду чиз барои Микаилу, як дона либосча барои майдаак мона харидам. ҳамихел бурукча гирифтам, барое ки мо харида будем. Аллакай ваёш безеб шудай, хел майкаҳош безеб шудай, доғгин шудай. Барои ҳамин боис рака наваша харидам. дута ҳамихел бурукча, қатъи дута майка барои ягон берунам баромадем. Мепӯшад тозааки хушрӯ. ҳамихел бо қатъишон як дута бурук гирифтам. дута бурукчаву дута майка. ин майкаяш хеле намудааст. беҳад качествои нағз буд. ҳамихел дидам ба ман маъқул шуданд ҳамино. ин бурукаш чанд намуд буду, манда ҳамин дуташ маъқул шуда. бо инҷа да дутаи дигар хали харидам. барои ҳардушона хостам ки як хела пӯшанд. вақте ки таваллуд шуд, ки мо иншаллоҳ баъд ҳардуаш як намуд пӯшонда сурат мегирам шона. намихел ҳардуаш як хел аст. инаш размери карон, айнаш бошад намихел размери майдаак.
62 размер ба фикрам ва яш 92 размер. Ин хел духтарако. Акун я амашон амихел ба аксия 249 рубл, 299 рубл, 229 рубл амихел нархо хати. духтаро дар инҷа бошад, ман камтар булучка шуридам. Аллакай булучкаи ман расид. Дар инҷа рост кардам ки камтараки дигар истад. ҳозир камтар ки истод, ман иноя гирифта тунук карда булучкаямро мепечунам. хостам ки булучкае ки дар болош шакар дорад ҳамонамро тайёр кунам. ҳозир ба шумо нишон медиҳам тайёр карданаша чӣ хел тайёр мекунам. ҳамин хел ман зуволаҳои калон калон гирифтам ки дарав тамом кунам гуфта. ҳозир акнун камтар истад, шурӯъ мекунам ба духтаро. духтарон ҳамин хел шурӯъ мекунем акнун. дар ин коса бошад сливочни маслоро ман об кардам дар микроволновка. ҳамин хел тунук мекунаму дар мобайнаш ҳамин хел шакар мепӯшонам. куллача карда аз байн ранги ҳамин хел дилаквори мепурам шона. ино калон калон омадан, бо камтари дигар истодиян, расидиян, ҳамин хел калон калон шудай. хаҷгам надорад. хубтараш ки тезтар тамом кунам. духтарон ҳамин хел ман тамом кардам. акнун болошона тухм мешакам. камтар ки ҳамаша болоша тухм ки шакидам, боз аз болояшон шакар мепӯшам. ман лист надорам. чӣ хеле ки дар влогҳои пештарам агар фаҳмида бошед, духовкаи мо бе лист аст. ҳамин хел болои сеткашта ягон фолга, ҳамин хел чизои барои випучка мехарам, коғазҳо барои випучка дар болои ҳамино мепазам. акнун духовкаам безеб мешаваду хай ҳеҷ кор карда наметавонам дигар. ҳамин роҳ аст фақат барои пухтан. ҳамин хел акнун тайёршон кардам. бинен чӣ хеле омадан. яхелоша тонистам, яхелоша натонистам. акнун ҳозир духовкада мемонам ки то ки пазанд. дар инҷа бошад дуюмаша тайёр кардам духтаро. ин дуюм ва яши листаш. ана духтаро булучкаҳои манам тайёр шуданд. бинен чӣ хел омадан булучкаҳо. ҳамин хел калон калони хушро омадан. неки ҳаминҷо камтаракиёш сӯхтааст. азбаски ки духовкаи мо он қадар хуб нест. ҳар тараф фақат вақти пухтан гирифта тоб метиҳам. барои ҳамин яхел ҷояш месӯзад, яхел ҷояш нағз мебиёяд. ба ҳар ҳол хай беҳад хушрӯи нағз омадааст. ин якум бор буд. ман якум бор ҳамин хел булучка тайёр кардам. акнун ки ҳозир инаша гирифтам, бо як листи дигар боз дорам. ҳамин хел булучка дорам бо ва яша дар духовка мондам ки ва яшам пазад. инашам пухт духтаро. инашам калон калон ҳамин хел хушро омадан. инаш камтар беҳтар аз унаш. ҳамин хел ҳамаи булучкаҳоямро пухтам. акнун ман бо инҷа ба шумо хайру хуш мекунам. хайр дӯстони азизам.